بارداروی من السلام علیکم روزتان خوش باشد. مرحمت تماشا کنید. الان اومدیم هفته سنتر بخیر بگم سیام ما اومدیم باردارو. امجای چند تا ماشین داریم ماشین خوش. انا подписчикму акайму танай Hyundai Solaris چه آوردگان Hyundai Solaris سال 2017 به دست آوردگان. قیمتش به حد خوشبخت است. نرخش سروچنا 75000 сомон میمونیم. باز معامله دارد. موتور 1.6 коробка автомат. такси гаштаги аст ё не гуфта пурсам 100 чанд ҳазор пробег дошт. 100 чанд гуфте 163000 километр пробег дошт. пробеги худаш радной. ҳақиқати гапа гуфтан ки такси гаштаги аст не ки худам бо не вақти Москва буд мошин ама Москва камтар гаштаги пробегаш радной гуфта истадан. не ки мошинча бардаро ҳолаташ бисёр хушрак аст. нигоҳ кунед тозак нархи беҳтарин будем. хайрдоро марҳамат кунед. ҳуҷҷат дорадам не то мои декабр охири сол ҳуҷҷат доштааст. калпакчаша бинед 4 та балоношам мав кузуфош бардаро тозак аст. якам дараш не ки камтарак зарча фарқ кардаистааст. бамперашам фарқ кардаистааст камтарак. марҳамат 75000 сом боз муомила дорад. боз савдо карда мешавад бардаро. биёед аз наздик бинед. боварӣ дорам ки мошин ба шумо манқул мешавад. ҳатман балчошнапана ҳолати салон дуоина яхтибаш ручной пешош электропакет аст дошта. ана коробка автомат. пробегаше гуфтем старстоп задаги бидам бойна. старстопаш аст. хуб монитори Android, обогрев сидений, мультирул. ина ҳолат дорад бардаро. марҳамат 75000 сом боз муомила дорад. боз арзон карда мешавад. мошинча бензини холӣ аст ҳозир дане время. коробка мотораш ба гарантия гуфта истадан кафолат дода мешудааст. марҳамат биёед ба тамоми намуд санҷиш тайёр аст. хати устотон метавонед биёед такша болоша ҳама ҷоша бинед махлуқ мегиред. нархи беҳтарин боз муомилаи беҳтаре кунед. ташаккури зиёд. лайка фаромӯш накунед. бо канали ҳафта дубай таҷо бошед. аз канали мо мошинаи арзон дастрас мошинчакҳои беҳтарин боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед. бай аз мошин. У кого есть депортация? Можно проверить через МФЦ за 500 рублей. Обращаться по номеру WhatsApp. марҳамат боз ятаи дигар Toyota Camry 2 комплектатсияш бошад. агар бояд лимитед бошад ниёз мебинем. барое ки японка аст мошин. японка соли 2008 до рестайлинг мотор 2.4 бошад. сафед трёхкомпонентни. ҳуҷҷатош бошад то моҳи феврал даст бардарон. утилизатсияам албатта дорад. камбудӣ умуман надорад. барои ин бардаро нархша қариб 100000 сом гуфта истода будам. гуфтем қиматтар арзонтар монем. 95000 сом розӣ кардем. бисёр не боз албатта камтар муомила дорад. савдо карда мешавад. арзон мешавад бардаро. харидоро марҳамат кунед. на мошинчашон ки хушрак 4 та диска балонош напанавд аст. мошин вагон як даст гаштаги даст бардаро. мошинча не ки ба тарифа арзанда аст. нигоҳ кунед чихе чоткак аст. 2008 сол салона мебинем. марҳамат салоношо бинед чихе тоза хушрак напанав салонош. 2 веде аст мошин 4 веде не. ана безключовой доступ сидение лифт як тарафа комплектацияш ҷиб даст лимитед не. ана старстоп дорад. хулозе задид мекунам. саломаш тоза. перекидка аст ин японко. перекидкашам хушромадагӣ бардаро. перекидкашам чотка. баъд охир гуфтам ман барои чихе тоза гуфта пробегашам кам будааст. 72000 километр пробег доштааст бардаро. 72000 километр пробег доштааст. бисёр пробеги кам аст бардаро. дидед мультирул кожнирул мультирул хушрак аст. старстоп. хайрдоро марҳамат кунед. варианти хуб нархи беҳтарин бо муомила кунед. савдо кунед. састияниш тоза аст. мо ин мошина арзон бисёр мемонем. мисол 80 мемонем 85 мемонем. даша азаям арзонтар мемонем. акун мошин то мошина дорад бардарои ман. ин састияниш неки зури бад буд аст. чӣ хел аст бардаро. марҳамат фикротон ҳатман нависед. лайка фаромӯш накунед. бо канали ҳафта дубай таҷо бошед. аз канали мо мошинаи арзон дастрас мошинаи беҳтарин метавонед пайдо кунед. бай аз мошинча сароч. барои ман тамошо кардани Hyundai Avante HD соли 2007 даст. мошинчашон хушрак аст. неки додарак овардаги аст. 80000 монем гуфтам не 80 қимат. рост дига ҳаракат кардам 70000 рубл розӣ нешуд. 75 монед акаҷон мо худам савдо мекунем гуфтам қабул дам нест. барои ҳамин бардаро нархаш 75000 сом боз муомила дорад. ҳуҷҷатош то моҳи январ. мотор 1.6 донс мешавад мотори. 4 диска балонош нав. дискои колонка дискош размери 16 бардаро. сеташ металли. кузуфош тоза хушру. ягон ҷош кор надорад. балончошам намебинед нав аст. ана мошинча кам расход. ягон камбудӣ надорад гуфта истодан. нархашам нархи хуб мондем. 75 боз муомила кунед. албатта арзон мешавад. савдо кунед. гиред бардаро нархи зур аст. то зир салона тамошо мекунед. диска балончоша нигоҳ кунед. диска балоноша мебинем. ҳолати салон кожни салон чихолакоша бинед. напитка салончош хушрак аст. коробка автомат кожни рул мультирул монитори Android доштааст. мониторшаш хушру монитори Android обогрев сидений ҳам дорад. торпедош бардаро. торпедочош
хушроак аст. Торпедошам тоза пробегаш 296,000 гаштагӣ бас. 296,000 километр гаштагӣ. Марҳамат намехоҳам олаб дорад. аз хайрдору бардаро барое ки бисёр мепурсед Avante дар кор гуфтана барои шумо боз якта дигар Hyundai Avante HD арзанда аст ё не? Марҳамат фикротон нависед, лайки фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай таҷи бошед. аз канали мо мошинаи арзон дастрас мошинчаи беҳтарин метавонед пайдо кунед, тамошо кунед. Срочни номерошам хоҳед агар падар. Марҳамат боз якта дигар Kia Sportage соли 2017 мошин Корея, мотор 1.7 дизел аст. ана ҳуҷҷатош бошад агар салона бардаро. Нарх бошад срочна 145,000 сомон, боз муомилат доштааст, арзон мешавад. албатта сафед трёхкомпонентли аст. иска балонош нав ҳолаташ хушроак аст бардаро. 160,000 сомон мошина қабул кардия. бардарои мо акои акаймо. навардан ки чанд пул монем срочни фрухтан дар кор гуфта 150-55 гуфтем не 145 мебинем, мо камтар савдо мешавад. иска балонош нав ҳолаташ хушрӯ 1.7 дизел. нигоҳ кунед бардаро. салони сиё, козу салон, салончошам хушроак аст. салончошам хушроак аст. ана нигоҳ кунед, ина ҳуҷҷатош ҳамаш салона навгузарондагӣ, торпедоша нигоҳ кунед, салонош тозаак аст. хуб, обогрев сидений дорад, кондитсионер кор мекунад, печка кор мекунад. ана режим вождения 4WD бошад ё 2WD. пробегаш бошад, мошин калиткати пробегаш 250, бале 250,000 километр. торпедачош, ҳолати салонаш хушроак аст. ягон ҷош камбуд надорад бардар. чӣ хел аст бардарҷонои мо? марҳамат фикротон ҳатман нависед, лайки фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай таҷи бошед. аз канали мо мошинакҳои арзон дастрас мошинчаи беҳтарин метавонед пайдо кунед. бай аз мошинча. ташаккур. бардаро тамошо кунед, боз якта дигар Toyota Land Cruiser Prado 149,000 сомон, срочни без савдо, охирин нарх. аз хайрдору бардаро ҳуҷҷатош солона. ҳуҷҷатош солона бардаро ман бад медонед чӣ бо солашам охирум випускаш ба соли 2009 сол мошин халиҷи Дубай аст. аз хайрдору бардаро нарха нигоҳ кунед, нарха ҳолаташ беҳтарин, ҳолата камбуд надорад. мотораш бошад агар 4 силиндра, мотори 2.7 бардаро, мотори 6 не як даст гаштагааст, мошинчашам тозак аст, ҳолаташ беҳтарин, ҳолат ба камбудӣ надорад. ба тамоми намуд санҷиш проверка тайёр аст. марҳамат салона тамошо мекунем. салончоша нигоҳ кунед, мебелни салон, салони латта се қатор аст, албатта чихолошам аст, чихолчои хушрӯ, подикои эва коврик мешавад. ана халиҷи Дубаи гуфтем 2009 гуфтем, вале 2008 моҳи октябр аст бардар. 10 моҳа мешавад, моҳи 10 мешавад. ана боз чӣ дорад? коробка автомат 4WD аст, инам албатта 2.7 бардаро. хай гарантияи мошинча аст, ко перевало мехай мумкин одамои бисёр кати мумкин камтар қувват чи аст, не ки гарантияи мошина аст. мошин бардарои ман хай любител дорад, ина бардаро бисёр савдо мешавад. расходаш кам аст ба 2.7 бардаро, расходашон кам 4 силиндра мешавад, дорад ки 331,000 километр пробег доштааст. мошин бензини холӣ, хато накунем, газ надорад. вале бардаро бензини холӣ аст. чӣ хел аст? на аз хайрдоро 149 не ки охири нарх гуфтам бардаро. биёед аз наздик тамошо кунед, савдо кунед, махлуқ кунед, бай. Toyota Camry 2SK. аз хайрдоро бардарои ман, марҳамат кунед. срочна сабз сафеда хушроак Camry 2SK бардаро соли 2010 моҳи 04 аст. ҳуҷҷатош салона, номерош падарка. нарх срочна, нархи беҳтарин, нархи арзон, нархи дастрас 105,000 сомон нарх дорад бардаро. 105,000 сомон нарх. нархи хуб аст, не ки мумкин боз муомила шад бисёр не, барои ки 110,000 гуфте сола гидам мо 105,000 сомон розӣ кардем. балонои мишлен доштааст. хушам нигоҳ кунед. мошинча хушроак аст, американка мешавад, албатта винкода мемонам, винкода занед бинед ки чӣ гап аст дар винкод. диска, балонош, ҳолати салон, салони сиё, салончош бардарои ман бад нест, хушроак аст. поликчои эва коврикати, сидени лифт, ана винкод 2010 моҳи 04 гуфтем ки ана винкода ҳатман занед бинед ки чӣ гап аст дар винкод. хуб, салоношам бад нест, тоза хушроак аст салончош. мультирул дорад, 146,000 километр не мил пробег дорад бардаро. пробегашам бисёр не, нормални аст. ҳолати салонаш нигоҳ кунед, чӣ хушроак аст. марҳамат кунед бардарои ки Camry 2 кофта истодед, бардарои ки Camry 2 SK мепурсед ку, ана ин Camry 2 SK ча барои шумо. аз канали Авто Дубай таҷи албатта. фикротон ҳатман нависед бардарои ман, лайка фаромӯш накунед, бо канали Авто Дубай таҷи бошед. аз канали мо мошинаи арзон дастрас, мошинчаи беҳтарин метавонед пайдо кунед. бай аст ки мошинча. чӣ гуфтед бардаро? номерчаша бинед чӣ худаш ба зебидаги. марҳамат бардарои ман, додаракҳои ман тамошо кунед. бисёр мепурсед ягон BMW-чакҳои арзона, BMW-чаи хушроаки майдаки компакт ниша дар кор гуфта. ана бардарҷоно барои шумо боз якта дигар тройкача ёфтем. тройка кузови E90 рестайлинг соли 2010
ماشینچه خوشبخت است که نرخ ببینید نرخی بهترین برازی کردن باردارو نرخی به حد ارزان دسترس سراچنا 73000 سوم باز کمتر معامله دارد حجتی سالمش تمام شده است утилизация دارد номерош هم اگر کسی خواهد اگر پدرکا بردار دویناس میگیره نگاه کنید چه خوشبخت با ابوچو ام پاکت دست ماشین دو نولی دیزل ماشین کره زدی ویدیوشی دو ویده دیسکا بالونش ناو خود بفروشم توزه سب سفیدک توزه کاس ماشینچه نگاه کنید دست ماشین باردارو ана боши зеби подписчикои автодобайтаҷи дорад бардаро салон ҳозир тамошо мекунем парктронис чӯяшкилашам ҳаст ҳолати салон кожни салон ҳолати салон чош ин мошина вардан ки фарух ин мошина срочни бояд фурӯшам чанд пул монем мешавад барои ҳам бардаро гуфтем арзонтар монем не ки худашон 85 гуфтам не ҳуҷҷат надорад хел нарх на срочни намерад برای من ارزان تر مونیم 70 می حرکت کردم نخای خودمون کمتر سودا میکنیم 73 مونید گفتم برای این باردارو 73000 سوم میمونیم باز معامله دارد سودا میشد 2010 سال نکره سیدین چوشم این است مانیتور نداشت است که امروز مانیتور زده میشد من اینش میبرم مانیتور اندروید رو زده استفاده استارت استاپ دارد انا یا بر زودی میکنیم زودی میشد коробка автомат обогрев сидения در اینجا دارد обогрев چوش است артидош нигоҳ кунед салонош тозак аст якта чекаш гирём даст якта чек дорад ашибка ана 185000 километр пробег доштааст 185000 километр бардаро чӣ хел аст бардарои ман дӯстон срочни успед кунед нархи арзон нархи беҳтарин монем бай аст бошиша дар шаҳри душанбе қарор дорад номерчошам чӣ хел гуфтем хоҳед агар падаркайда ташаккур зиёд лайки фаромӯш накунед боз мошина арзон дастрас аз канали мо боварӣ дорам ҳатман пайдо мекунед барои ҳамин подписатсия кунед обуна шавед то аз видеои навбатиам бехабар намонед ташаккури зиёд ба ҳаматон ҷонои мемона боз бо як опели дигар асраҷи кузови хаҷре тамошо кунед нархша соёдашон 55000 сом гуфтан савдо кардем 44000 сом розӣ кардем ҳуҷҷатҳои солона кузоваш камтарак кор дорад тамошо кунед якибаш камтарак бамперош кор дорад ҳолати салонаш салон ошудатагӣ бута пеш электра пробегша мебинем 276000 консерви надоштааст нархаш арзандааст ё не дар комментария нависед боз мошинаи арзон аз канали мо дарёфт карда метавонед лайкро фаромӯш накунед бародарҷонои мо дар шаҳри Шарафшан боз як опел эфка 97 сол газ бензин дорад кузовфоша бинем бародарҷонам бениҳоят кузовфаш тоза видеохибаш салоноша тамошо кунед салонош баттади пробегаш 183000 консерви надоштааст салонош диску балонош дар ҳолати хуб аст соҳибашон нархаша 40000 сомон гуфтан савдо кардем 35000 сомон 10 моҳ ҳуҷҷат дорад ахири нарх сурос шуд бо нархҳои дастрас аз канали мо мошинаи арзон пайдо карда метавонед бардаро ана ин мошинчаи тамошо кунед ин мошинчаи мо медонед номаш чӣ будааст Chevrolet Carlos будааст бардаро Carlos гуфтам оғо Carlos ҳам будааст мошинаи Carlos мон доштааст Carlos мошин бардарои ман сборкаи Германия будааст чиста европейска аст ин мошин ана коробкаи механикати нигоҳ кунед чӣ хушрак аст ин необичный будааст ки мошинча солаш 2008 сол будааст солаш то моҳи декабра бардаро ҳуҷҷат доштааст утилизатсия ҳам дорад мотор 1.6 Ecotec гуфтааст мотор 1.6 16 будааст خوب نرخ باشد اگر 55,000 گفتم نه ارزان‌تر موندن در برای سودا شدنش 52,000 سوم روزی کردن کنه بر ببینید کنید حجت دارد نه چهار تا کالپاک کتی بالونش در حالت خوب وقتی باشن نگاه کنید سراغ است که ماشین چه اکونومیش کم راسخود میگه اگه 6 لیتر باید باشد برای که ماشین سبوکات مایداک است این ماشین چند در شهر استراشن است باردارو میتونید دید از نزدیک تماشا کنید 4 تا اونش الکترا پاکت دست سالونچوش خوشو سالون لاتگی است سالون لاتگی انا کожний руль
кожний руль, мультируль, боз чӣ дорад ин машин? Кондитсионер ҳам дорад, ба фикрам кондитсионераш ҳам кор мекунад, не кондитсионерчош ҳам аст. Торпедочош бибин. Хушбак аст машинча. Пробегаш 130,000 километр гаштагидаст. Ҳаст хайрдоро. Марҳамат кунед. Бо ин значокошан инҷа мебаровардасти. Байн дабдат чиш. Значокош. Рулаш рули Chevrolet барин. Рули чӣ бо лафети барин. ҳамон кузуфо. Хеле аст набардаро марҳамат. Фикратон ҳатман ҳастад лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодубай таҷрибаёб шуда. Аз канали мо мошинаи арзон дастрас мошинчаи беҳтарин метавонед пайдо кунед. нархи хушрӯ шуд. Бародарҷонои ман шабатон хуш бошад. марҳамат. Тамошо кунед дар канали Автодубай таҷриб бузатаи дигар Hyundai Santa Fe соли 2019. ин мошин дар шаҳри Хуҷанд бардаро. аз Хуҷанд овардам, регистраашама сёмка карда истодем. Мошина бардаро метавонед шаҳри Хуҷанда равед аз наздик тамошо кунед. Солаша гуфтем 2019, мотор 2.2 дизел, вагон нав даром мегирад. Автомошка дорад, утилизация дорад, бо ҳуҷҷати салонаша амали падарка аз дои мо барои шумо мегузаронам. Метиҳам шумо агар хоҳед тамом тренировка мекунед, номер мегиред, тамом. Ана мотораш бардаро беҳтарин мотор 2.2, расходаш бисёр кам 6 литр, 7 литр расход дорад. Сеташ миндальни. Вали вагон гуфтем гаштагӣ нест албатта худамон. ҳолаташ хушроак аст. Семейни машин 7 нафара бардаро 3 қатора, кузуфош тоза, сетиша бинед, диска балончошам на панав аст. نه без ключевой доступ هم دارد. میگرد ماشینچه راحت کرده های کرده میگرده بردارو نگاه کنید داخل نه استاپش ببینید چه خوشو استاپچوش مرحمت دیدید پارکترونیک دارد زدی کامera دارد حالت سالن نگاه کنید چه است انا از ماشین گیرم کنم فنر که بو салонаш ромби кожи салон бас небардон дидед кожош чӣ хушрӯ ахивош дефлектор дорад задния багреф дорад на шторка чошон бас шторка дорад балонаш нав датчик слипих зон камера 360 градуса ҳама наваро то шудас некине сиденье лифт память сидений пробегаш бошад 211,000 ё бисяк не 211,000 километр гаштагидаст кожни рул мультирул держание полоса хоб монитор боз чӣ дорад инҷа режим вождения парктроник камера автохолд электронный ручник обогрев сидений вентиляция сидений обогрев руля беспроводной зарядкам дорад старт-стоп ҳам дорад боз медонед чӣ бардорем ман голограмма ҳам доштааст набо ҳама наваро тош аст фул даст панорамаш ҳам аст болошам полни панорама дорад неки мошинча зор аст нархи зор нархашам нархи арзон дастрас бардорам 275,000 сомон гуфта истодам боз муомила албатта ки дорад арзон карда мешавад бардаро марҳамат биёед аз наздик бинед савдо кунед арзон кунед махоб кунед гиред ташаккури зиёд бай аст